ассалому алайкум тамошобинони азиз, нашри ҷанбастии барномаи иттилоотии навидро мустақиман аз телевизиони сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Дилафрӯз Комилзода. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев суҳбати телефонӣ анҷом доданд. роҳбари давлати мо муҳтарам Шавкат Мирзиёевро ба муносибати пирӯзӣ дар интихоботи президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон самимона табрик гуфта ба манзури ривоҷу равнақи Ӯзбекистони дӯст дар фаъолияти минбаъдаи давлатиашон дастовардҳои нав ба нав орзу намуданд. зимни суҳбат ҳамзамон масъалаҳои вобаста ба муносибатҳои шарикии стратегии Тоҷикистону Ӯзбекистон мавриди гуфтугӯ қарор гирифта, дурнамои таҳким ва таъмиқи минбаъдаи онҳо дар рӯҳияи анъанаҳои бисёр асраи созандаи робитаҳои неки ҳамҷавории мардумони ду кишвар баррасӣ шуданд. пешвои миллат зимни ёдоварӣ аз ҷараёни рушди бомароми ҳамкориҳои гуногунҷанбаи Тоҷикистону Ӯзбекистон ба саҳми арзандаи муҳтарам Шавкат Мирзиёев дар пешбурди ин раванд баҳои баланд доданд. ҷонибҳо оид ба тавсеяи минбаъдаи ҳамкориҳои байнидавлатӣ изҳори боварӣ намуда, омодагии худро барои ғанӣ гардонидани муносибат ва ҳамкориҳои дӯстонаи ду кишвар бо мазмуну мундариҷаи бештару созанда таъкид намуданд. президентҳо ҳамчунин оид ба масъалаҳои алоҳидаи мубрами рӯзномаи байналмилалӣ ва минтақавӣ табодули афкор анҷом доданд. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев барқияи табрикӣ ирсол намуданд, ки дар он омадааст. Шавкат Мирамоновичи гиромӣ, мояи хушнудии ман аст, ки ба шумо ба муносибати аз нав интихоб шуданатон ба мақоми олии президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон табрикоти самимӣ ва таманниёти нек фиристам. ба шумо саломатии бардавому рифоҳ ва фаъолияти самарабахши минбаъдаи давлатӣ ба манфиати рушди устувор ва пешрафти Ӯзбекистони дӯст, ба халқи бародари ӯзбек сулҳу субот ва шукуфоӣ орзумандам. пирӯзии эътимодбахши шумо дар интихоботи президентӣ боз як далели равшани дастгирии умуми миллӣ аз роҳи сиёсии шумост, ки ба рушди босуръати кишвар ва таҳкими нуфузи он дар арсаи байналмилалӣ нигаронида шудааст. итминон дорам, ки дар давраи ояндаи роҳбарии шумо дар кишвари Ӯзбекистони бародар дар ин роҳ ба қуллаҳои нав хоҳад расид. ман саъю кӯшиши пайвастаи шуморо ҷиҳати рушду густариши ҳамаҷонибаи муносибатҳои дӯстӣ, ҳамсоягии нек ва ҳамкории созандаи Тоҷикистону Ӯзбекистон дар сиғаи шарикии стратегӣ баланд арзёбӣ мекунам. бовар дорам, ки бо саъю кӯшиши муштарак мо минбаъд ҳам ба манфиатҳои халқҳои кишварҳоямон ва тамоми минтақа ҳамкории самарабахши байнидавлатии Тоҷикистон ва Ӯзбекистонро пеш хоҳем бурд. бо истифода аз фурсат, омодагии худро барои амалҳои муштараки минбаъда ҷиҳати ғанӣ гардонидани мундариҷаи муносибатҳои ду кишвар бо иқдомҳои амалан нав изҳор медорам. имрӯз таҳти раёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси ҳукумати мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Маҷлиси Ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. дар кори маҷлис нахуст оид ба ҷараёни иҷрои қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақомоти худидоракунии шаҳрак ва деҳот ҳисоботи раиси ноҳияи Лахш Файзулло Бародзода шунида шуд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои татбиқи қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, амалисозии дастуру супоришҳои ҳукумати кишвар ҷиҳати рушди соҳаи картошкапарварӣ, чорводорӣ, ба гардиши кишоварзӣ дар овардани заминҳои бекорхобида ва бо ин васила самаранок истифода бурдани ҳар як ваҷаб замини кишт, бунёди корхонаҳои санъатӣ ва таъсиси ҷойҳои корӣ ба мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи Лахш, вазорати кишоварзӣ, академияи илмҳои кишоварзӣ, вазорати рушди иқтисод ва савдо, кумитаи рушди маҳалли назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар идораҳои дахлдори давлатӣ супоришҳои мушаххас доданд. сипас дар кори маҷлис лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи бюҷети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2022 ва дурнамои нишондиҳандаҳои бюҷети давлатӣ барои солҳои 2023-2024 баррасӣ гардид. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни таҳлили масъалаи мазкур таъкид доштанд, ки бюҷети давлатӣ барои соли 2022 ҷиҳати амалӣ намудани сиёсати иҷтимоию иқтисодии давлат дар самти таъмин намудани рушди устувори иқтисоди миллӣ, коҳиш додани таъсири омилҳои манфии берунӣ ва дохилӣ ба он, аз ҷумла таъсири идомаёбандаи пандемияи COVID-19, тараққиёти соҳаҳои воқеию инфрасохторӣ, баландбардоштани сатҳи зиндагии мардум ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ таҳия гардидааст.
даромади умумии бюджети давлатӣ барои соли 2022 дар ҳаҷми 32,8 миллиард сомонӣ ба нақша гирифта шудааст, ки нисбат ба бюджети соли 2021 ба маблағи 5,1 миллиард сомонӣ ё 18,6% зиёд мебошад. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд, ки хароҷоти умумии бюджети давлатӣ барои соли 2022 дар ҳаҷми 33,4 миллиард сомонӣ пешбинӣ шудааст, ки нисбат ба бюджети тасдиқгардидаи соли ҷорӣ 5,3 миллиард сомонӣ зиёд мебошад. Дар сиёсати бюджети давлатӣ таъмин намудани ӯҳдадориҳои давлат оид ба ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ва баландбардоштани сатҳу сифати зиндагии сокинони кишвар самти афзалиятнок ба ҳисоб меравад. ҳукумати мамлакат афзалиятнокӣ маблағгузории соҳаҳои иҷтимоиро нигоҳ дошта дар бюджети давлатӣ барои соли 2022 ба ин соҳаҳо равона кардани 14,6 миллиард сомониро пешбинӣ намудааст, ки он 43,7% ҳаҷми умумии хароҷоти бюджет ё 14% маҷмӯи маҳсулоти дохилиро ташкил медиҳад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба коҳиш додани таъсири омилҳои беруна ба иқтисоди кишвар, аз ҷумла вазъи ҷаҳони имрӯза, мавҷҳои навбатии пандемияи бемории COVID-19 ва тағйирёбии иқлим зарур шумурданд, ки дар чунин шароити ҳассос барои ноил гардидан ба ҳадафҳои ҳукумати мамлакат ҳамоҳангсозӣ ва таъмин намудани мутавозинии татбиқи сиёсати бюҷетуандоз ва пулию қарзӣ муҳим мебошад. аз ҷумла супориш дода шуд, ки барномаву нақшаҳои қабулнамудаи ҳукумати мамлакат бояд сари вақт, пурра ва сифатнок иҷро карда шаванд. барои иҷроиши босифати бюҷет ҷиҳати баландбардоштани интизоми молиявӣ ва андозӣ тадбирҳои зарурӣ андешида шавад. ӯҳдадориҳои иҷтимоии давлат, аз ҷумла пардохти музди меҳнат, кӯмакпулиҳо ва дигар пардохтҳои иҷтимоӣ аз бюҷети давлатӣ сари вақт ва пурра таъмин гардад. барои таъмини ҳадафҳои стратегии кишвар, аз ҷумла саноатикунонӣ бо суръати мамлакат ва таъмини амнияти ӯзуқаворӣ тадбирҳои зарурӣ андешида, истифодаи самараноку мақсадноки маблағҳои дар бюҷети давлатӣ пешбинишуда пурра таъмин карда шаванд. дар Маҷлиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи маъқул донистани барномаи қарзгирии берунаи давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2022-2024 вазири молияи ҷумҳурӣ Файзиддин Қаҳорзода, дар бораи барномаи миёнамуҳлати рушди иқтисоди рақамӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 вазири рушди иқтисод ва савдо Завқизода, дар бораи барномаи рушди муассисаҳои табобатии давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2022-2025 вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ Ҷамолиддин Абдуллозода ва дар бораи барномаи рушди геодезия ва харитасозӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2022-2026 раиси Кумитаи давлатии идораи замин ва геодезӣ Ориф Хоҷазода ҳисобот доданд. лоиҳаҳои як қатор қонунҳо, аз ҷумла лоиҳаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани илова ба Кодекси мурофиавии иқтисодии Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи лоиҳаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйироту илова ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи низоми иҷозатдиҳӣ 3 хулосаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, аз ҷумла дар бораи пешниҳоди хулосаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи лоиҳаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйири иловаҳо ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сиёсати давлатӣ дар соҳаи санъат ва дар бораи пешниҳоди хулосаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба лоиҳаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи дастгирии давлатии соҳаҳои комплекси агросанъатии Ҷумҳурии Тоҷикистон баъди муҳокима барои баррасӣ ба Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ирсол карда шуд. дар охири кори маҷлис президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои иҷрои супоришҳои маҷлиси навбатӣ дастурҳои сарвари давлат зимни сафарҳои корӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дода шуда, иҷрои босифати нақшаи даромади бюҷетӣ давлатӣ, назорати истифодаи мақсадноки маблағҳои бюҷетӣ, таъмини нақшаи корҳои ободонӣ, вусъати корҳои киштии тирамоҳӣ дар сатҳи баланди ташкилӣ гузаронидани мавсими тирамоҳу зимистони солҳои 2021-2022, таъмини аҳолӣ бо барқу гармӣ, ҷамъоварӣ ва захираи кофии маводи хӯрокворӣ ва корҳои созандагӣ ба роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо, ташкилоту муассисаҳои давлатӣ супоришҳои мушаххас доданд. аз соли 2016 дар назди Вазорати адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади ташаккул додани асосҳо барои мукаммалгардонии низоми давлатии ёрии ҳуқуқии дастрас ба аҳолӣ, муассисаи давлатии маркази ёрии ҳуқуқӣ фаъолият менамояд. ин марказ дар 5 соли фаъолият ба 87 000 шаҳрванд ёрии ҳуқуқии ройгон расонидааст. ин нуқтаро зимни баргузории як ҳамоиш вазири адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон Музаффар Ашуриён иброз намуд. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус таҳия шудааст.
ҳамин як соли панҷум аст ки дар тоҷикистон муассисаи давлатии маркази ёрии ҳуқуқӣ дар назди вазорати адлияи мамлакат фаъолият менамояд ва ҳадафи фаъолияти муассиса ташаккул додани асосҳо барои инкишоф ва мукаммалгардонии минбаъдаи низоми давлатии ёрии ҳуқуқии дастрас ва ихтисоснок барои аҳолӣ мебошад. дар доираи таҷлил аз рӯзҳои 30 солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо ташкили як ҳамоиш вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон аз фаъолияти 5 солаи маркази мазкур натиҷагирӣ намуд. дар кори ҳамоиш наздики 100 нафар намояндагони сохторҳои давлатӣ, созмонҳои ҷамъиятиву байналмилалӣ, ташкилотҳои адвокатӣ ва дигар шахсони расмӣ иштирок намуданд. вазири адлияи ҷумҳурии тоҷикистон Музаффар Ашуриён аз дастовардҳои марказ дар солҳои фаъолият ибрози сухан карда таъкид намуд, ки дастрасӣ ба адолати судӣ яке аз ҳуқуқҳои асосие мебошад, ки ҳам ба меъёрҳои ҳуқуқии байналмилалӣ ва ҳам ба конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон кафолат дода шуда. бидуни он ҳимояи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд дар ҷомеаи муосир ғайриимкон аст. бино ба гуфти роҳбарияти вазорат, яке аз ҷанбаҳои муҳими дастрасӣ ба адолати судӣ ҳуқуқи гирифтани ёрии ҳуқуқии тахассусӣ аст ва он ба ҳамаи шахсоне, ки имконияти пардохт кардани чунин хизматрасониро надорад, кафолат дода мешавад. қобил ба зикр аст, ки пешниҳоди ёрии ҳуқуқии ройгон дар кишвар бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва шарикони байналмилалӣ амалӣ карда мешавад. дар рафти чорабинии нотиқон ҳамчунин доир ба мушкилоти дастрасӣ ба иттилои ҳуқуқии бархи сокинони минтақаҳои дурдасти тоҷикистон ибрози сухан карда таъкид намуданд, ки надоштани иттилои ҳуқуқӣ боиси маҳдуд гардидани ҳимояи комили ҳуқуқҳои шаҳрвандон шуда метавонад. ин яке аз масъалаҳое мебошад, ки низоми ёрии ҳуқуқии ройгон ба ҳалли он мусоидат карда метавонад. иброз гардид дар ҳамоиш. дар бастагӣ ба ин иттилоъ дода шуд, ки муассисаи давлатии маркази ёрии ҳуқуқӣ аз соли фаъолият то имрӯз ба зиёда аз 87 000 шаҳрванд ёрии ҳуқуқии ройгони якум дараҷа ва дуюм дараҷа расонидааст ва бо мақсади рушди ин ҳадаф аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон чанд барномаву консепсияи расонидани ёрии ҳуқуқии ройгон қабул гардидааст. ҳамоиш бо таклиф ва пешниҳодҳои муфид ба анҷом расид. ба муносибати 30-солагии истиқлолияти давлатӣ дар гӯшаву канори мамлакат корҳои ободонию созандагӣ бо маром идома доранд. аз ҷумла дар деҳаҳои ноҳияи Восеъ мардум бо сарҷамъӣ ба бартараф кардани мушкилоти иҷтимоӣ машғуланд. ба иттилои ҳамкори мо Хоҷа Назриев дар деҳаи Саъдулло Шарифи ноҳия симхонаи иловагӣ сохта шуд. акнун мардум ба асфалткунии роҳҳои деҳа шурӯъ карданд ва тасмим доранд, ки то интиҳои сол ҳамаи роҳҳои ҳудуди деҳаро пурра асфалтпӯш намоянд. дар раванди корҳои ободонӣ ва созандагӣ бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар деҳаи ба номи Саъдуллои Шариф, деҳоти гулистони ноҳияи Восеъ, сокинони деҳот бо сарҷамъию муттаҳидӣ қитъаи роҳи марказии деҳаро мунфаш намуданд. корҳои сохтмонӣ, роҳ ва асфалтхобонӣ бо ҷалби коргарон ва мутахассисони муассисаи давлатии таъмир ва нигаҳдории роҳҳои автомобилии ноҳияи Восеъ бо риояи меъёрии қоидаҳои роҳсозӣ ва бо сифати баланд роҳандозӣ карда шуд. роҳи деҳаи мо аз соли 73 қарни гузашта сохта шуда буд. роҳ дар ҳолати ноустувор қарор дошт. соҳибкорони деҳаи мо азм гирифтанд, ки бо дастури ҳидоятҳои ҷаноби олӣ дар бораи ободонии деҳот бахшида ба 30-солагии ҷашни истиқлолият деҳаро асфалтпӯш карданд. ба андозаи 600 метр кӯчаи аввалро, баъд оҳиста оҳиста кӯчаҳои боқимондаро яъне асфалтпӯш мекунанд. соҳибкорони деҳаи мо сарҷамъ шуда ҳамдигар маслиҳат карданд, ки барои ободонии деҳот минбаъд ҳам саҳми худро мегузаронанд. то сохтмони ин роҳ мушкилоти дигари деҳа, норасоии ҷои нишасти хонандагонро ба назар гирифта, бо иқдоми аҳли деҳа назди муассисаи таълимӣ ин бинои нави таълимиро сохта мавриди истифода қарор доданд. бинои нави таълимӣ дуошона буда аз 10 симхона иборат мебошад. мунфаш гаштани роҳи марказии деҳа рафтуомади хонандагон ва сокинони деҳаро, ки рӯзҳои боришоти барфу борон душворӣ мекашиданд, ҳал кард. корҳои ободонӣ дар деҳаи ба номи Саъдуллои Шариф вузъати тоза пайдо менамояд. сокинони маҳалла иқдом гирифтанд, ки то ҷанбасти сол роҳҳои маҳаллӣ ҳамаи 7 кӯчаҳои боқимондаи ҳудуди деҳаро мунфарш намоянд. гузориши Хоҷа Назриев, Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи Восеъ барои барномаи иттилоотии Навид.
дар ноҳияи Тоҷикобод ҷамъоварии картошка идома дорад. Бояд зикр намуд, ки имсол дар доираи дастури супоришҳои роҳбари давлат майдони кишти картошка дар ҷумҳурӣ аз ҷумла дар ноҳияи Тоҷикобод, ки аз минтақаҳои муҳими картошкапарварӣ ба ҳисоб меравад, зиёд карда шуд. ба илова нигоҳубини дуруст ва сари вақт анҷом додани тадбирҳои агротехникӣ имкон доданд, ки ҳосили ин зироати серистеъмол имсол дар хоҷагиҳои ноҳия хуб шавад. гузориши Фазлиддин Муҳадбеков дар ин хусус. имрӯзҳо дар хоҷагиҳои кишоварзии ноҳияи Тоҷикобод ҷамъоварии ҳосили картошка бо суръат идома дорад. ҳосили имсола нишон медиҳад, ки заҳмати имсолаи кишоварзон натиҷаи дилхоҳ ба бор овардааст. бо мақсади иҷрои дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон оиди зиёд намудани майдонҳои кишти картошка имсол хоҷагидорон нисбати соли гузашта майдони картошкаро зиёд намуданд. мувофиқ дурномаи пешниҳодшуда аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар майдони 857 гектар кишти картошка гузаронда. Аллакай охири моҳи сентябр ҷамъоварии ҳосил дар ҳамаи хоҷагиҳо сар шидагиҳае, ки дар ноҳия аллакай 435 гектар картошка ҳосилаш ҷамъ карда шуда, ҷамъоварии ҳосил дар ҳамаи хоҷагиҳои ноҳия идома дорад. аз ҳар як гектар 125 центнери ҳосилнокӣ ҷамъоварӣ карда истодем. кишоварзон ноҳияи Тоҷикобод дар баробари аз худ кардан ва обёрӣ намудани заминҳои бекорхобида, қитъаҳои нави заминҳои кишоварзиро барои парвариш ва истеҳсоли картошка васеъ намуда, дар таъмини амнияти озуқаворӣ яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати кишвар ба ҳисоб меравад, саҳми муносиби худро мегузоранд. имрӯзҳо хоҷагидорон аз техникаҳои агролизинг ва меҳнати дастӣ истифода бурда, баҳри беталаф ҷамъоварӣ намудани ҳосили боранҷ ба даст омада заҳмат мекашанд. дар мамлакат ҷамъоварии ҳосили анвои гуногуни зироати кишоварзӣ идома дорад. бояд зикр намуд, ки ба ихтиёри деҳқон вогузор кардани замин дар кишвар натиҷаҳои дилхоҳ овард. маданияти истифодабарии замин хеле боло рафт ва дар робита ба ин маҳсулнокӣ заҳмати кишоварзон ҳам афзун шуд. ҳамкорони мо аз кори деҳқонӣ як оила аз шаҳри Конибодом гузориш медиҳанд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар суханрониҳояшон таъкид мекунанд, ки аз ҳар як ваҷаб замин самаранок истифода бурда, ҳосили дилхоҳ рӯёнида барои таъминоти мардум бо маводи зарурӣ бояд ҳар як нафар саҳм гузорад. ин фармодаи пешвои муаззами миллат айни замон сармашқи фаъолияти кулли сокинони ҷумҳурӣ гардидааст. дар ин хоҷагӣ деҳқонӣ махфират оилаи худойдодовҳо меҳнат карда аз 1.5 гектар қитъаи замин ҳосили дилхоҳи анор рӯёниданд. меваҳои асалтаъми анори хоҷагии мағфират зеби дастархони мардум буда, коми ҳазорон сокинони минтақаҳои гуногуни ватани азизамонро ширин карда истодааст. ин сол ҳосило бисёр нақ шуд, обу ҳаво мутобиқ омад. меҳнат кардем, 5 тон 6 тон анор гирифтем. ҳисоби ҳамин анори гирифтаги мо зиндаги мо пеш бурсодем. падару модар ва фарзандони хонадон дар қитъаи замини анорзорӣ аз падар монда, ки пештар дар шакли иҷора буду ҳоло ба хоҷагии деҳқонӣ табдил ёфтааст, софдилона меҳнат карда ҳар сол 5-6 тонна ҳосил мерӯёнанд ва имсол ҳосили ба дастовардаи онҳо зиёда аз 6 тоннаро ташкил дода истодааст ва аллакай қисме аз онро ба шаҳрҳои Душанбею Хуҷанд, Кӯлоб-Фурӯғ фурӯхта, ҳамчунин харидорон аз худи Конибодому Исфара ҳам зиёданд. инчунин қитъаҳои мобайни қаторҳои бутаҳои анор бекор намеистанд. ба он қитъаҳо хошок кишт карда аз он ҳам даромад ба даст меоранд. чорвои худро бо он парвариш мекунанд ва ин фаъолият дар таъмини гӯшту равған ва маҳсулоти ширӣ ҳам мусоидат менамояд. нисбатан паст рафтани ҳарорати ҳавои чанд рӯзи охир аз фарорасидани фасли сардиҳо дарак медиҳад. вобаста ба ин маъракаи омодагӣ ба давраи тирамоҳу зимистон ҳам дар ташкилоту муассисаҳо ҷонок карда мешавад. муассисаҳои таълимии шаҳри Кӯлоб ба мавсими зимистон омодагӣ хуб диданд. аз ҷумла дар мактаби интернати ҷумҳуриявии кӯдакони ятим ва мактаби интернати ёрирасони рақами 1 шаҳр дар баробари ба қадри кофӣ захира кардани маводи ғизоӣ ва сӯзишворӣ, ҳамчунин тарбиятгирандагон ҳам бо сару либоси зимистона таъмин гардиданд. ҳамкорони мо иттилоъ медиҳанд, ки дар ин кор ташкилоту идораҳои давлатӣ ва шахсони саховатманд ҳам саҳми муносиб гузоштанд.
با مقصد به مشکلی پسیسر نمودن تیرماه و زمستان سالهای 2021-2022 کارخانه و تشکیلات و مؤسسه ها آمادگی گرفتند. در مکتب اینترنت جمهوریوی کودکان یتیم در شهر کولوب به این معرکه تیاری خوب دیده بینای خوابگاه، تعلیمگاه و دیگر انشاءات یاری رسان و در او تیره‌زه ها تعمیر کرده شدند. اینچنین پیچ‌های برقی را آماده ساختند. در مکتب اینترنت جمهوریوی برای کودکان یتیم برای گذراندن زمستانگذرانی همه طرفه آماده هستند. مکتب اینترنت 65 عدد پیچ‌های برقی آماده‌اند برای زمستانگذرانی که از ماه نوامبر ما آنها را وصل می‌کنیم. رهبریت مکتب اینترنت یاری رسانی رقم 1 در شهر کولوب نیز به زمستانگذرانی آمادگی خوب دیدند. در این مؤسسه در برابر تعمیر همه تربیت گیرندگان با لباس گرم زمستانه تامین می‌باشند. برای با موفقیت گذراندن رفت زمستانگذرانی سالهای 2021-2022 امروز مکتب اینترنت آمادگی جدی دیده است. برای گذراندن زمستانگذرانی حاضر ما 32 عدد پیچ‌های برقی آماده داریم با 2 تا احتیاطی برای آنکه در رفت زمستانگذرانی مشکلات به سر نآید. تا حاضر شیشه‌بندی 100% اجرا شده است، مشکلات نداریم. موادهایی که خوراک دسترسند ذخیره داریم میرسند. ما منت داریم از حکومت شهر کولوب، از سرپرستمان که دائما فکر ما را میکند. بچه‌ها با سر لباس با همه و تامینند. در مؤسسه دولتی تعلیمی لیسه کسبی تکنیکی ساختمانی شهر کولوب شیشه‌بندی تیره‌زه ها به انجام رسانیده شده. برای زمستان 22 کوب هزوم، 4 تن و 200 کیلوگرم انگشت و دیگر نمودی مواد سوخت ذخیره کرده شده است. برای خوابگاه و صنفخانه‌های تعلیمی باشد 65 عدد پیچ‌های برقی آماده کرده شده است و در روزهای اولی سردی تقسیم کرده می‌شوند. شیرینجان سفرزاده سیف‌الدین اسماعیلوف از شهر کولوب برای برنامه نوید. مؤسسه دولتی خانه اینترنتی بیمارانی روحی در شهر حصار نیز به این دوره مشکل آماده گردیده است. با اطلاع همکاران ما این مؤسسه اجتماعی تحت غمخواری پیوسته حکومت مملکت، وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی همچنین صاحبکاران و سخاوتمندان قرار دارد. مؤسسه دولتی خانه اینترنت بیماری‌های روحی شهر حصار دارای 3 شعبه طبابتی بودند. زیاده از 200 نفر به طبابت فرا گرفته شدند. در اینجا بیماران از تمام شهر و ناحیه‌های مملکت قبول شده طبابت میگیرند و همیشه زیر نظارت دکتران قرار دارند. ماموریت برای گذراندن زمستان امسال از حساب خوجگی یاری رسان گندم و پیاز، کدو، کارتوشکا و شربت‌های میوه ذخیره نموده است. امروز مؤسسه خانه اینترنت بلوزیکر با پورگی گفته میتواند که برای فصل سرما ذخیره موادهای سوخت از آن جمله انگشت، هیزم و سوزشواری رو یعنی که 100% اجرا نموده است. دیگر موادهای خوراکی که میباشد برای موسم ذخیره نمودن فصل سرما یعنی که مثال روغن، برنج، ارد، شکر و موادهایی که امروز در خوتی ها جایگیر کرده می شود با پورگی یعنی که اجرا نموده است. تنها امروز از سببی که برای ذخیره نمودن کارتوشکا، سبزی، پیاز کمتر وقت هم هست، ما اینها رو در روزهای نزدیک ذخیره می نماییم. برای گذراندن فصل زمستان همه خوابگاه‌ها با گرمی‌دهنده‌های برقی تامین می‌باشند. همچنین پیچ‌های علاوه به واسطه بویلر نصب کرده شده است که می‌توانند از سردی‌های سخت استفاده برند. ما گفته می‌توانیم که با موسم تیرماه و زمستان سال‌های 2021 و 2022 ما همه جانبه آماده هستیم و ما می‌توانیم که با یک سری بلند یعنی که زمستانی در پیش آماده را یعنی که پسی سر نماییم. در واقع شخصان امکاناتشان محدود عضو کامل حقوقی جامعه به حساب رفته از تمام امتیازهای مقرر نموده دولت و حکومت باید برخوردار باشند. خوشبختانه در شهر حصار به این مسئله دقت جدی داده می شود. در شهر کولوب دوری ولایتی آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی با اشتراک داوطلبان از ناحیه‌های فرخار، مومن‌آباد و همدانی آغاز گردید. در همه نامیناسی‌ها شماره اشتراکچیان بیش از 200 نفر را تشکیل داد.
ба иттилои масъулон озмун 3 рӯз идома ёфта довталабон аз 10 шаҳру ноҳияи минтақаи Кӯлоб дар он иштирок ва беҳтаринҳо муайян карда мешаванд. Булбул аз шогирди ам шуд ҳамнишини гул ба бог, дар муҳаббат комилам парвона ҳам шогирди мост. Омина Назарзода бо қироати шеър чистongӯю ифодаи мазмуни ҳикоя ва тезгӯяк дар баргузории озмуни фурӯғи субҳи доноӣ ҳайати ҳакамон ва иштирокчиёнро дар ҳайрат гузошт. Омина дар ноҳияи Фархор дар синфи 4 таҳсил менамояд ва бори аввал дар озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ ширкат варзида истодааст. Ман соли аввал аст ки дар ин озмун иштирок кардаам ва зиёда аз 2700 мисра шеър ва 63 китоби бадеӣ азбар кардаам. 35 чистон, 14 тезгӯяк ва 100 дона занбурмасал азбар кардаам. Дар ин даври озмун тарзи гуфтани ман ба аъзои ҳакамон маъқул шудааст ва боварӣ дорам ки дар даври дигари ин озмун ғолиб мешавам. дар озмуни фурӯғи субҳи доноӣ ки тибқи амри сарвари мамлакат сурат мегирад, солбасол шумораи иштирокчиён афзоиш меёбад. дар даври вилоятии озмуни мазкур дар шаҳри Кӯлоб фақат дар номинатсияи хондан ва азёд кардани адабиёти кӯдакон ва наврасон, осори шифоҳӣ, порчаҳо аз осори манзуми адибони классикӣ ва муосири тоҷик аз ноҳияи Фархору Моминобод ва Ҳамадонӣ беш аз 100 нафар довталабон иштирок намуданд. яке аз иштирокчиёни дигари ин озмун Султонбӣ донандаи хуби адабиёти бачагона буда шеъру чистон ва афсонаю тезгӯяки зиёд аз ёд кардааст. ман дар даври ноҳиявии озмуни фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст ҷои дуюмро ишғол кардам ва мехоҳам ки дар даври вилояти озмуни фурӯғи субҳи доноӣ низ ҷойҳои намоёнро сазовор гардам. барои иштирок кардан дар озмуни фурӯғи субҳи доноӣ ман 55 адад китобҳои бачагонаи насрию назмиро аз худ кардам. воқеан ҳам нақши адабиёти бадеӣ таъмини китобхонаҳо бо китобҳои тозанашри мувофиқ ба сину соли гуногун дар ташаккулу тарбияи ахлоқӣ ва маънавии ҷавонону наврасон мусоидати фаъол дошта, ватандориву ватанпарастӣ ва ифтихори миллӣ аз ҳамин нуқта сарчашма мегирад. аз ҷониби дигар дар байни аҳолӣ маҳбубият касб кардани озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ ба китобхонию китобхонаҳо таваҷҷӯҳи сокинонро даҳчанд зиёд намудааст. дар ин давр бисёр хонандагон бо як теории хуб омадаанд ва мо аллакай зиёда аз 5 нафарро пурсидем ва чунин хулоса кардем ки мардум аллакай бо забони ноби адабӣ бисёр хуб баромад мекунанд, дигар хонандагон тарсу ҳарос надоранд ва ин аз он гувоҳӣ медиҳад ки мардуми мо рӯ ба китоб оварда истоданд ва сол ба сол афзоиш ёфта истоданд. агар мо ба соли гузашта муқоиса кунем, имсол аллакай ҳам шумораи хонандагон зиёд аст, иштирокдорон, довталабон ва ҳам шумораи падару модарон ва дигар нафароне ки онҳоро дастгирӣ мекунанд хеле зиёд аст. дар зал дар он толор аллакай ҳама пур аз иштирокдорон ва тарафдорон ҳастанд ва ин боиси хушбахтӣ аст ва мо бовар бар он ҳастем ки аз ин ҷо беҳтарин истеъдодҳоро дарёфт мекунем ва ба даври ҷумҳуриявӣ пешниҳод мекунем ва умедвор ҳастем ки дар даври ҷумҳуриявӣ ҳам ин номзадҳои пешниҳод гардидаи мо ҷойҳои намоёнро сазовор мегарданд. дар ноҳияи ба номи Мир Саид Али Ҳамадонӣ имсол низ даври ноҳиявии озмун дар сатҳи баланд доир гардида буд ва ба даври вилоятӣ беҳтаринҳоро хат гирифтанд. аксари довталабонро дар номинатсияҳои гуногун аз ноҳия хонандагони муассисаҳои таълимӣ ташкил медиҳанд. дар асоси амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оиди озмуни фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст. дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ зиёда аз 168 нафар иштирок карданд ки ба даври вилоятӣ 45 нафар ро хат гирифтанд. ман фикр мекунам ки нисбати солҳои гузашта дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ ҳам хонандагони китобҳо зиёд гаштааст. аллакай падару модарам ҳис кардааст ки аз тарафи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ қадар ҳавасмандкунонӣ шудааст. аз тарафи мақомоти иҷрокунии давлатии ноҳия ҳавасманд гардонида мешаванд падару модарон, омӯзгорон. ман фикр мекунам ки нисбати солҳои гузашта хеле пешравиҳо дар ин самт зиёд гардида истоданд.
ҳадафи асосии баргузории озмуни фуруғи субҳи доноӣ баланд бардоштани завқи китобхонӣ, тақвияти ҷаҳони маънавӣ миёни қишрҳои мухталифи ҷомеа, ба хусус ҷавонон ва наврасону кӯдакон мебошад. аз ин хотир ба кӯмаки китоб ки яке аз ноёбтарин неъмат маҳсуб меёбад, инсон баландтарин қуллаи муродро фатҳ менамояд ва ин маънӣ дар озмуни мазкур эҳсос гардид. рӯзҳои баъдӣ давталабон аз дигар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон дар даври вилоятии озмун ширкат хоҳанд варзид. ширинҷон Сафарзода Сайфиддин Исмоилов аз шаҳри Кӯлоб барои барномаи Навид. воқеан озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст ки бо амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли сеюм аст баргузор мешавад. хеле муҳиму саривақтӣ буда миёни наврасону ҷавонон ва аҳолии кишвар таҳаввулоти ҷиддиеро ба вуҷуд овард. дар натиҷаи баргузории ин озмун чеҳраҳои нави суханвару сухандон ва ҷавонони лаёқатманду забондон кашф гардиданд ки оянда дар рушду пешрафти мамлакат саҳми муносиб мегузоранд. гурӯҳи шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ марҳилаи вилояти озмунро дар шаҳри ваҳдат доир карданд. идомаи мавзӯъ дар гузориши навбатии мо. дар толони қасди фарҳанги шаҳри ваҳдат давоми 3 рӯз даври минтақавии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст доиру баргузор гардида истодааст. меҳроб абдусатторзода иброз дошт ки маҳз рӯ овардан ба китоб ва иштироки фаъолона дар даври ноҳиявӣ меҳробро аз ноҳияи Тоҷикобод ба инҷо овард. ман дар ин озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст аз рӯи номинатсияи хондан ва аз ёд кардани ашъори адибони муосири тоҷик ширкат варзидам. мақсад аз баргузор намудани ин озмун ин баланд бардоштани савияи дониши мо хонандагон мебошад. чунончи президенти муаззами миллат ба ин нуқта қайд менамояд: китоб аст ки роҳи мардумонро равшан намуда боиси пойдории забон, миллат ва фарҳанг гардидааст. аз шумури зиёди иштирокчиён дар даври минтақавии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст маълум мегардад ки ҳар нафари онҳо бо омодагии ҷиддӣ дар ин давр ширкат варзиданд. адабиёт ин оинеест ки дар он ҳаёти халқ, рӯзгори халқ инъикос меёбад. бинобар ин рӯовардан ба адабиёт ин рӯовардан ба худшиносии миллат аст. пеш аз ҳама худшиносӣ аст. аз тарафи дигар рӯовардан ба адабиёт ин санҷидан ё худ донистан аз худ кардани тафаккури миллат дар асрҳои гуногун аст. мақсад аз доиру баргузории озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст баланд бардоштани завқи китобхонӣ, дарёфти чеҳраҳои нави суханвариву сухандонӣ, арҷ гузоштан ба арзишҳои миллию фарҳангӣ ва инкишофи қобилияти эҷодӣ, таҳкими эҳсоси худшиносӣ, ғанӣ гардондани захираи луғавӣ, тақвияти ҷаҳони маънавӣ ва баландгардонии доираи забондонӣ миёни қишрҳои мухталифи ҷомеа, аз ҷумла хонандагону донишҷӯёни ҳамаи зинаҳои таҳсилот ва шаҳрвандони кишвар мебошад. پارسال تا دوری منطقوی را خط گرفتم و رفتم و امسال باشد از ناحیه ادبیاتی بچگانه فعالانه اشتراک دارم. من کوشش دارم که امسال تا دوری جمهوریوی رفتم سزاوار یگان جای نمایان گردم. من در نوینسیه ادبیات کلاسیک اشتراک نمودم و در 3 دوری اول جای اول را اشغال نمودم. من زیاده از 100 غزل، 30 تا کتاب، 20 تا مخمس، 30 تا مقطعات، 30 تا قطعه از خود نمودم و من میخواهم که تا دور جمهوریوی را خط بگیرم. برگزاری آزمون مذکور شهادت می‌دهد که امروز نسل جوان مملکت بیشتر رو به کتاب آوردند. محض با آموزش عمیق و از بر نمودن ادبیات گذشته امروزه، نوجوانان و جوانان از فرهنگ و سنت ملی برخوردار گردیده در روحیه وطن‌دوستی و خویشتن‌شناسی و زیرکی سیاسی به کمال می‌رسند. мактаби санъати бачагонаи шаҳри бохтар дар давраи соҳибистиқлолии мамлакат бунёду азнавсозӣ гардида дар омода намудани мутахассисони соҳаи фарҳанг нақши муассир дорад. аз фаъолияти кунунии ин муассисаи таълимӣ ҳамкорони мо гузориш медиҳанд.
соли сеюм аст ки озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман ва муносибати ҷашни 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо мақсади дарёфти истеъдодҳои нав дар соҳаи санъати мусиқӣ ташкилу роҳандозӣ мегардад. имрӯзҳо таълимгирандагони мактаби санъати бачагонаи шаҳри Бохтар барои иштирок дар озмуни мазкур тайёрии ҷиддӣ дида нозукиҳои олами мусиқиро ҳарчи бештар аз худ намуда истоданд то ин ки музаффариятро ба даст биёранд. дар мактаби санъати бачагона хонандагону наврасон ва дӯстдорони савту наво аз тамоми шаҳру навоҳии минтақаи Бохтар ба таълим фаро гирифта шуда маҳорати навозандагии асбобҳои гуногуни мусиқии халқӣ ва аврупоиро ба монанди доираву дутор, карнаю сурнай, рубоб, ғиҷак, пианина, кларнет, гитар ва амсоли инро аз худ мекунанд. мактаби санъати бачагонаи шаҳри Бохтар аз соли 60 таъсис ёфтааст ва шукронае ки аз соли 2014 мо дар ҳамин бинои боҳашамати зебо кору фаъолият доштем. пеш биноямон як бинои дуошнои як фарсуда буд. шукронаи боз мегӯям ки мана соҳиби истиқлолиямон ки аз соли 2014 мо ба чунин шароитҳои зебову биноҳои боҳашамат кору фаъолият карда истодаем. чӣ хонандагон ва чӣ омӯзгорони мактаби санъати бачагонаи шаҳри Бохтар дар ҳама чорабиниҳои чӣ шаҳриву чӣ вилоятӣ ҳиссаи худро мегузоранд. Сабрина соли дуюм аст ки дар ин даргоҳ ба омӯхтани асбоби мусиқӣ нави гитара таҳсил мекунад. ӯ мегӯяд ки шавқи навохтани ин асбоби мусиқиро аз хурдсолӣ мехост омӯзад ва ниҳоят ба мақсадаш расид. Сабрина дар рафти таҳсил аз худ фаъолияти баланди касбӣ нишон дода ғолиби даври вилояти озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман мебошад. алҳол омодагӣ ба марҳилаи ҷумҳуриявиро дошта мекӯшад то дар даври ниҳоӣ низ ҷои ифтихориро соҳиб гардад. дар озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман дар шаҳри Бохтар иштирок намудам ва дар даври вилоятӣ ҷои аввалро гирифтам. имрӯз ман устодам тайёрӣ дестем ба даври ҷумҳуриявӣ. ана имрӯзо шогирдо то 25 нафар расидагӣ дар тамоми чорабиниҳои шаҳр вилоят фаъолона иштирок мекунанд. тӯли 2 сол мешавад ҳамроҳи Сабрина машқ ва тамрин карда истодем. тайёрӣ ба озмунҳои Тоҷикистон ватани азизи ман. замону судону таълимгирандагони ин мактаби илму ҳунар барои сазовор истиқбол гирифтани чорабиниҳо бахшида ба 30 солагии истиқлолияти давлатӣ ба тамрин машғул мебошанд. воқеан ҳам фаъолияти босамари чунин муассисаҳои фарҳангӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар баланд бардоштани ҳисси зебоипарастӣ ва соҳибҳунар намудани кӯдакону наврасон нақши бориз дорад. мамлакатҳои ҷаҳон ба хотири пешгирӣ аз мавҷи навбатии COVID-19 тадбирҷӯӣ мекунанд. аз ҷумла дар Британияи Кабир